Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат шумо метавонед ки сурат маълумотча дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунед. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дӯстони азиз, дар имза навори мо бишотарак видео кардагӣ ҳастем, ки баъди шумо мекунем нархҳошам бохабар мекунем. Дӯстони азиз, бо чӣ мошине ки ҳастед номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошини фурӯшӣ. Дӯстони азиз, ҳастед ваз 2107 состояниҳои зур Opel Astra G, сечкаҳои объёми, сечкаҳои простой, Opel Vectra A, Lexus, Toyota Corolla, мошинои мақсад ки ҷипо. Дӯстони азиз, Chevrolet Lacetti ҳастай, Opel хетчбек бо нархи арзон, Opel Sedan, Daewoo Nexi, Opel Astra G. Дӯстони азиз, обшун навори хуб шуда гаста, ки ҳар гуна мошинои арзон қабул кардем ва баҳри шумо мекунем. Ва курси имза бошад 109 сомони ҳаст. Бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунем. Марҳамат, рафтем. Инам меган ки неста аку хетчбеки якдаста боша. Ина бачо баъди шумо хетчбеки якдастае ки ҳамун техпаспорти пешинаш кардед. Дӯстони азиз, мошина дина мега документ кардаген солнаи пирра, яъне ки 12 моҳи дига бачо мошини ҳуҷҷат дорад. Баъд аҷибиш ки мошин бензини холияе бачо, газ уман задаген неста, чашкош заводскояе, свети смараг меган, ай мокри асфалта бо свети зураи мошино. Ин масалан ҳамин света, ака даи сояги хана мебинед ки свети ҳамин популярни бига ҳамин светае. Дӯстони азиз, 4 та балонои пачка мондаги ҳастай, хай калпак дорад. Дӯстони азиз, сабукак ҳамин хеле хубан. Мошин бензини холияе, люк дорад, абс дорад бачо, чашкош беваритае. мошин бачо утилизация кардаги ҳастай, ҳуҷҷаташ солна нав кардаги. Дӯстони азиз, техпаспорт пешина кати десен чихе балонош мақсад ки пачка. мошин бачо ягон онҷо беруна кор надорад. ина марҳамат, обшивкаошам тоза кай. Дӯстони азиз, не ки чихол надора, ҳамин латтаҳои хичае. Дӯстони азиз, латтаи хичае аяму скамейкош я чихол фора мекашен. коробка механика бачо, самбуфурӯшам зур мехонан. Дӯстони азиз, чи торпеда бачо ҳамаш мақсад ки хушва кай. мошин бачо 96 сола. Дӯстони азиз, люкам дора электроник. мошин бачо чи хеле гуфтам бензини холияе, вообще газ задаги неста. ин хеле буксировкаам доштае. ина марам батори 1.6 модел, чашко беварид. ина тамошо кунед. дӯстони азиз, нархи мошин 32000 сомон ҳаст. бо камтар дига муомила мешавад. илтимос ба телефон савдо накунед ки чанд мешавад ки бием ака айраҳи дурам бошем бардором и фаҳменда, мақсад ки ба телефон савдо намешавад. ин мошина то набинем ба телефон савдо накунем. бием бачо хай 32000 сомон ягон сум бо муомила мекунам. мошин дар шаҳри Бухтар, ноҳияи Кушонода, рӯпарӯи Балинса. марҳамат зои срочния. марҳамат бачо, 24000 сомон Opel Vectra A, 1995 сол бачо, 5 моҳи дига ҳуҷҷатдор, краскаш табтозаи тоза. дӯстони азиз, ҳолати балношам беҳтарӣ, чашкош беварид. дӯстони азиз, 24000 сомон ҳаст. мақсад ки бисёр не пули ягон даве нест, ягон ча мегзарад. мақсад ки барои 3000 арзон шудан илтимос занг назарем. мошин срочниага ҳамин састяни бовар кунед, каме кам айси болон. ина марҳамат, тамошо кунед. ҳолати балношам пачка мондаги ҳастай. мошин ягон ҷо беруна кор надорад. десен тозаги хушвака. обшивкаошам тозака бачо, хай наҷош хати дошта камади. холакошам пас дорад. дӯстони аз торпедошам аш тозаки хушвака. ина марҳамат, акибошам бо люкам дорад. ина марҳамат, Opel Vectra A, 95 сол бачо, бо буксировкам доштае. ина марҳамат, 5 моҳи дига бачо ҳуҷҷат утилам кардаги ҳастай. чашкош беваритае. мотор бачо 1.6 модулае. дӯстони азиз, чи хеле гуфтам солош 95 тозаи мошина. мошин дар шаҳри Бухтар, 24000 сомонӣ бо ягон сум муомила мешавад. дӯстони азиз, марҳамат, срочная. марҳамат бачо, Chevrolet Optra корейский вариант 2004 бачо, мотори 1.6 бензин. дӯстони азиз, мошин алишам вариант дорад.
оҷи алиш ба чӣ мешава асраҷи караван бо чӣ вариант асраҷи караван ка алиш мешава болош мега маслиҳат мекунем дӯстони азиз мотори гишашай вариант корейскай мошин то охири сола ҳуҷҷат дорад свети серебристи баша 4 диска бағонашам пачкай мошин хай идеал нест сасинем арамат тамошо кунем дӯстони азиз мошина дестен дискошам балоношам хай созай мошин беруна кор надорад абшифко тозакай 4 та электропакет сиди салон дӯстони азиз чухолакошам фасонакай коробка механикай мошин консендора коро мекунам медонам торпедош дӯстони азиз тозакай мақсад ки мониторакҳои заводскоям доштай ина марамат шо мошин варианти корейскай дӯстони азиз ҳамин мошин ҳамун падоби бигем дайво ластети падоби ҳам шалалет ластети ҳамун чиза просто бо корейски бо зуртаракоша мақсад ки шалалет обтара чи ҳам хали ном доштай ина марамат дӯстони азиз бои хали патроника чиз доштай мошинча хай созай дӯстони азиз нархи мошин 28000 сомон аст бо мақсад муомила савдои хубам мешавад то охири сола бачо ҳуҷҷатам дорад мотошам як гишаша як нархи мошин бачо 28 та бо муомила дорад ба ягон асраҷи караван бошо мега алиш мекунем маслиҳат мекунем дӯстони азиз дигар маълумотшо метавонед ки занг захтон гирем марамат срочно марамат бачо ваз 2107 2011 10 моҳа свети бигем ки беҳтарин бачо свети серии солош бачо 2011 0 мотори як ҳафти полисейски бачо номеракошам хушрувар дӯстони азиз ҳамаша нишонтем мотиво мақсад ки нашам мегем ина марамат бачо чӣ хеле ки дар комментара беҳад хоҳиш кардем ки ҳам хали ваз 2107 мо ки состоянии зур боша мошина муҳика накарда варда ростига мошин ганда чанг дора бачо олати балонош хай ки бигем средняя 70% астай мошин беруна кор надорад марамат абшифко тозакай бачо электропакет кадаги астай чухолакошам фасонакай бачо коробка механика дӯстони азиз торпедош ҳамаш ина созай ина марамат бачо паталакошам тозакай дӯстони азиз танировка ва ҳуҷҷаташ хай бигем ки ҳамин 2 ҳафтаи дига мондага кам мондага ростига буд мешавад айна иҷа дӯстони азиз камтар лакш сӯхтагия иҷашам камтар кор дошта ягон ҷо хай камтараки кор дошта не ки хай қадр қомати мошин зурай балонои парош хай бо навотарак буда ягон сарапина ягон ҷо бачо камаки кор дошта ина марамат мошин срочни агар дӯстони азиз 2011 0 мега соҳибшон 10 моҳагӣ 2011 10 моҳагӣ як авто полисейски бачо мошина мега ганда қимат хайдаидаст мега састер кузуфиш зура мега соҳибшон нархи мошина гуфтесян 38000 сомонӣ бо муомила дорад аки бигем ки пасади випускошон 2011 мешаванд юра уже дигашама наидам ростига 38000 сомон бачо бо муомила савдои худа танировка документош мега ҳамин 2 ҳафта дигам хамонага буд мешавад утил дора бачо марам мошина пеш бинем савдош кунем марамат бачо Opel Zafira тозаки хушрак 99 сол бачо мотори гашти қабрға то охири ноябр танировка то охири ноябр ҳуҷҷатам дора бачо мошини кондитсионер дорад мақа сасени зурай дӯстони азиз ҳози ҳамаша нишонтон мебон мақсад ки нашам мегем ина марамат тамошо кунем Opel Zafira дискои фасон олати балонош аки 70% ҳаста мошини беруна кор надора мошина просто муҳика накардиан ҳамҷо дар мақсад чанг гирифтагӣ абшифко тозака 4 та электропакети сиди салон дӯстони азиз чухолакошам хаяки сӯза мақсад наонеси рабочая коробка автоматай бачо салончашам тозаки хушра ина марамат тамошо кунем паталакошамаш тозака скош фасон мошин чӣ хеле то мошин муҳика накарда бачо срочнае мошин 99 тоза дӯстои азиз нархи мошина 57000 сомон гуфтесиян бо мақсад ки муомила мешавад аки чӣ хел бигем 5 моҳи дига мешавад чанд хагами танировка ҳуҷҷат дошта бигем то охири ноябра танировка ҳуҷҷаташ ҳардашо да як рӯз кадаги аста бо ҳамон шафто дискои фасон аз света дидес 50000 сомон аста бо муомила савдои худа мошин дар шаҳри бухор аста омода пеш бинем бачо хайр бикунем марамат срочно марамат бачо Mercedes 124 кузов солош 94 сола бачо мотор ди сечкай дӯстони азиз бензини холияй
мошин бачо дискош дидед чӣ тоза фасонаки хушрӯ астае 94 солаи мотор дис сечка бензини холӣ 3-4 моҳи дига ҳуҷҷатам дорад. Мошинча идеали сасена тайёрш кардиам баъд мошин дастӣ мемегӯяд ҳай када гаштиам. Инам барама тамошо кунед бачаҳо маълумотша мегӯяд бо нарша мегӯяд нархи арзон кардӣ. дӯстони азиз дискои AMG инам ҷаш хай кор доштае чизе ҳаст мегӯем исташ нормалния. Тамошо кунед бачаҳо обшивка тозакай бачаҳо чихолакошам фасонакай коробка бачаҳо автомат дай дӯстони азиз 4 та электропакет ҳама чизош мақсад ки тарпедош тозаи хушрӯ ака аи дӯстони аз 124 кузуфҳо тозаш редка мондага люкам доштае аи ё бовакден ака гози кам мемесастен састен зурай мақсад мошин мега хананда қиматғалидага мега соҳибшон бо мақсад ки номери мошинам пад названия мошин кати бампешам камтара кор доштае балношне ки пачкаи дискои AMG чиқадар размер медон 18 боша 17 боша рости гап ягон мелич ягон ҷо сарафина доштае ба хайра. дӯстони азиз нархи мошина 30,000 сом гуфтесиянд ҷои сунгириш ҳами рафта мақсад 33-35 мунахиша негуфтем ака чизи моли мақсад як кас дигай мошина меҳнат кардам бачаҳо моторш мега беҳтаре мотор дис сечкаге мега мундага бензини холияй 3-4 моҳи дига ҳуҷҷат дора бачаҳо утилам кардага дискои фасо балношнав 30,000 сом мега ҷои сунгириш мошин дар шаҳри бухтар марама мошинча срочинага бин мошина бин 30,000 сом ҷои сунгириш. Марамат бачаҳо Opel хетчбеки тоза свети необични номеракои 4-6 бачаҳо туҳфа мошини кондитсионердор тонировкадор бачаҳо ҳуҷҷатдор ҳама чӣ обшин дорад. Ина марамат тамошо кунем бачаҳо боз нишонто метавем бо мақсад ки нақшам мегӯем. дӯстони азиз дискои selection катияй обшивкаи мошин тоза ҳак дута электропакет шухолакошам хай фасонакай коробка механикай бачаҳо мошини кондитсионер дорад неки корам мекунам хай хито мебинен ҳар кас барои худш бо хай тайёр мекунам хай салон бачаҳо потолокош ҳамаш тозаакай. ина мара бачаҳо мошин 97 сол 97 сол бачаҳо дискои selection балнош хай навай бигим як 80% ам холаста не вафти дар кор нест. дӯстони азиз мошин беруна ягон ҷо кор надорад тонировка ҳуҷҷаташ бачаҳо мақсад ки чӣ хел бигем ҳамин тақрибан ки 2 моҳӣ дига 1 моҳӣ дига 1 моҳӣ дига мондаги астае ҳам тонировка ҳамонҷо бачаҳо ҳамин бигем 1 моҳ 2 моҳи ҳам мондаги астае. нархи мошина 46000 сом гуфтесиян камтар ки муомила мешавад 46000 сом бачаҳо камтар муомила мешавад мошин срочта мошин бачаҳо дар шаҳри бухтар аст беруна дуруна ягон ҷо кор надорад фақат ки документ тонировкаш кам мондаги астае марама срочная мошин 46 та бо обшим ремонтова беса мотор коробка мегад зура кузуфам зура мега чашкош беварита номеракои 4 бачаҳо туҳфа мошин дар шаҳри бухтар 46 та ами камтар муомила мешавад марама срочна омада бинед. марамат бачаҳо Lexus RX 350 2013 чанд моҳа бачаҳо мошин 95 мил гаштага бигем мапше кам гаштага дӯстони азиз 95 мил 2013 чанд моҳаи тоза бачаҳо хай 12 не 13 чанд моҳаи 13 тоза бигем бачаҳо то охири сола тонировка ҳуҷҷат кондитсионери ях 4 диска балони пачка бози бачаҳо ҳамаша мақсад нишонто метавем бо нашам гам мезанем номеракои 4 та бачаҳо и бо туҳфа ина марама срочна мошин бачаҳо айнҳо завади кокса дисе чихел зазорош тозаи балнош пачка чихелету нав мондаги аста мошин беруна ягон ҷо мақсад кор надорад тоза обшивкаошам тоза кард дӯстони азиз хай бигем ҳамаи комфортора дорам электропакет дӯстони азиз регулировка боковой дӯстони азиз сидиньо лифта кожния бачоскамаи кож дупара мултиро 95 мил гаштаги аста коробка автомат бачаҳо тарпедош ҳамаш мақсад тоза ина марма дӯстони азиз люк пук ҳамаш дора мошин хай ка дӯстони азиз бигем чи ай аҳамада ҳами комплектасияи ба қадиш ҳами ай балони автоматшам пачка марамат номеракои 4 та 2 бачаҳо туҳфа патроник бачаҳо ҳама чӣ доштае мошин бензини холияй паст кор кардесай мошин
бачаҳо мошинҳо 4 та номеро мега палака соҳибшон мошин дар шаҳри Бухтара дӯстони азиз нархи мошин 168 000 сомонӣ бачаҳо бо ягон сум муомила савдо мешавад. Таъмирока ва документош бачаҳо як 3 моҳи дига мондаги аст. Хай мумкин қариб то охири сола мешавад. Краска бачаҳо ягон ҷо кора таб тозаи хушрува кард 10300 дӯстони азиз 168 бо муомила мешавад. Марама дига маълумотша худмон гирем. Ина марамат бачаҳо 37000 сомон Opel Astra G свети серебриси 98 сол. Дӯстони азиз мошин нахадваста краскашам чотка 37000 сомон бачаҳо бо ягон сум муомила мешавад. Марама срочно не тамошо кунем. Дӯстони азиз Opel Astra G кузови хечибек ҳолати балношам пачкай мошин беруна ягон ҷо кор надорад. Тамошо кунем. Обшивкошам тозака хайҷак камера дошта 4 электропакет сиди салон чухолакошам фасонаки хушрака коробка механикай торпедошам тозака бача мошин кансане дора не как кор мекана камедано яки бабкинам ки хай мебари на сол мекне кансанеша марама мошин 98 тоза бача хай калпагора би диска яки краскаш соза 37000 сомон бо муомила дора ина марама да хай ку жоша ку неудобная съёмка ку ҳамин хамеша бачо 37000 сомон бо муомила дора бачо мошин дар шаҳри Бухтара дӯстони азиз мошин утил дора фақат ки документош бучдага ба ҳам хотир нақша 37 тамода хай бо ягон сум муомила мешавад ки бисёри бад не берем бачо мошина пеш бинем хайдори кадагирем мараман срочно марамат бачо Lexus ES 2014 мотор 7.5 дӯстони азиз мошин Америкаи састениш ганда зурай бачо 8 моҳи дига танировка 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора бачо кондитсионер бачо ҳамаи наворотош кор мекунад люкам дора дӯстони азиз мошин сняти тавра бачо Lexus ES 2014 Америка мотор 7.5 кати ина марамат тамошо кунем бачо мошинча срочно фурӯшия дӯстони азиз мошин саб сафеда каста мошин муҳика накардаста балонош 100% навай мошин беруна ягон ҷо кор надорад тамошо кунем обшивкаҳо тозак бачо 4 та электропакет сета замок дӯстони азиз седино лифта бачо чихолакошам хушрувака коробка автомата торпедошам аш тозак ина марама дӯстони дупара мутилур мошинча идеали люкам дора мошин бачо Америка набудадинем мошин срочно мошин да биги фақат ки айн номер мегирем тамом дига ҳамаи корош ҳаст кадагия 8 моҳ ҳуҷҷат 8 моҳ танировка дора 2014 мошин бачо мошин дар шаҳри Бухтар дӯстони азиз амир агар нархоша дар сомонхуҷа бинем ку 145 50 болоай 137000 сомон бачо мемонем бо мақсад ки муомила мешавад дӯстони азиз 2014 ай 137000 сомон бачо бо муомила савдои хуб дора мошина бинем бачо пеш бинем мошин дар шаҳри Бухтар дӯстони азиз срочнага марама занг занем марамат бачо 29000 сомон BMW тройка дӯстони азиз мошин 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад газ бензина мотори 1.8 бачо свети серебристи дӯстони азиз 29000 сомон BMW тройка люкдор кондитсионердор бо мақсад ки муомила мешавад марама срочния ина тамошо кунем краскаш ягон ҷо кор надора бачо балношам я 70% дискови айхидаш дӯстони азиз ина марама тамошо кунем дора кондитсионер дӯстони азиз обшивкош тозаакай чихолошам хай нормалия коробка механика дата электропакет кондитсионер дошта кора мекунам ага хай худо мебинем бачо ай салон тоза агар хоҳем я химписар меги люкам дошта бачо дискош бачо IFC буда балон яки бигем мақсад миёна айда ина тамошо кунем бачо 29000 сомон бачо ина ҷош хай сараф бина дошта BMW тройка ина марама дӯстони азиз ягон ҷо хай сараф бина дошта люкуш кор мекарда 4 моҳи дига ҳуҷҷатам дошта дӯстони азиз мошин дар шаҳри Бухтара 29000 сомон аст бо мақсад ки муомила мешавад мотори 1.8 бачо газ бензин мега ҳамадаш кор мекунад 4 моҳи дига ҳуҷҷат утилам дора бачо солош 10000 сола бачо 29000 сомон дӯстони азиз бо муомила савдои хуб мешавад мошин дар шаҳри Бухтара бем бачо мошина пеш бинем савдо када хайдорӣ кунем
марҳамат бачо 42000 сомон Opel Astra F дар кузифи хетчбек 97 сол бачо бензини холияй лабои антиблик 5 моҳи дига танировкаи 100%, 5 моҳи дига ҳуҷҷатам дорад, свети бриз шампан балношам навад. Дӯстон аз краскаш ягон ҷош кор надорад, бензини холия газ умуман надорад. Лабош антиблик бачо дискои мақсад ки чӣ мегӯянд шапалоқ 4 такати қати балнои созай. Дӯстон аз чашкош беварита срочинак фурӯшаи мошин ина марҳамат тамошо кунем. Ягон ҷош кор надорад. ҳолати балнош 70% ҳастай. Марҳамат дӯстони азиз, беруна кор надорад мошин. Обшивкаҳо тозаакай, чухолакошам фасонакай, коробка механика торпедо шуд бачо, бо самбуфирошам мега зури бадай. Чухолаш фасон люкам доштай. Мақсад ки дӯстони азиз самбуфирошам мега бихагияй. Ина марҳамат. Мошинча срочно фурӯшӣ. дӯстони азиз 42000 сомон ҳастай, бо мақсад ки муомила савдо мешавад. Мошин дар шаҳри Бухтар, бензини хӯлӣ, Opel хетчбек 97 сол, 5 моҳ ҳуҷҷат, 5 танировка, 42000 сомон бо муомила савдо мешавад. Марҳамат дар рақамҳои поёнда азиз маълумотча гирем. марҳамат бачо, я Daewoo Nexi ди тозааки хушроак бачо. Мошина полни худ мега дар Узбекистон тайёр кардагӣ аст, мега барои хучон мошин бачо 4 кардагӣ аст, моторш 1.16, 4 дискаболони пачкай, ҳуҷҷат дорад, кондитсионерш як кор мекунад, свети сабсафеди хушроакай. Ина марҳамат тамошо кунем бачо. Ягон зазор пазор бачо надорад, мошин тозаакай, ягон сарапина надорад. балношам пачкай. Дӯстони азиз, мошин ягон ҷо беруна кор надорад. Ина марҳамат тамошо кунем. Обшивкаошам тозаакай бачо, 4 электропакет дорад. Дӯстони азиз, чухолакошам фасонаки хушроакай, коробка механикай, самбуферош ки биқагай, мониторои пеш-пеш, кондитсионериш ях. Дӯстони азиз, даже обогрев сидениям дорад бачо. Ина марҳамат. Патронакошам тозаакай. Мошина мега дар Узбекистон мега хидмат мега полни худ мега тайёр кардагӣ барои хучон дастӣ. Дӯстони азиз, моторш 1.16 ай шароита ай чӣ мондага зурай, обши мошина коркуниш зурай бачо. Хай бо омада бинем хитон. Мошин 2-3 моҳи дига ҳуҷҷатам дорад. Утил, краскаш тозааки хушроакай. дӯстони азиз нигоҳ кунед. Daewoo Nexi яга полни худ ду кардаган дар Узбекистон. Полни худ шумазалеса ҳамаша кардагӣ мега мошинчада, мошин мега қайб 60 галлагай неки. Мақсад ки нарша ҳозир 38000 сомон модесиам, бо мақсад ки муомила мешавад. Ки хайр ростига бачо расход кардиана ки нагин ки арзанда нест, мошине ки зур аст сениш. Фарошам мақсад ксенонай, ҳама ҷош кор мекунад. Кондитсионер, пансионер, нархи мошин 38000 сомон бачо бо муомила савдо мешавад. Мошин дар шаҳри Бухтарай. Марҳамат срочтага омадай пеш бинем. марҳамат бачо, 47000 сомон Mercedes сечка объёмни 98 сол. дӯстони азиз, мошин 1 сола документ дорад, танировкаш қариб 1 моҳи дига мондаги аст. Мошин кондитсионер дорад, мотор ягашти объёмни бачо сечкаи классик. Мошин бачо синьяти транзит тайёрай, свети сабсафед электропакет дор бачо. Ҳай мошин ҳамин қадр мешавад дӯстони азиз. 98 май бо тембол танировкадори 100%, бо документҳои солона. 47000 сомон дӯстони азиз бо муомила савдо дорад. Марҳамат срочно. Мошин бачо срочнияга найдур то мегирем тамошо кунем. бачо дискои рамашкай балнош 70%, 60% аст. Пеш на ахивош неки нава. Ина марҳамат бачо. Мошин найдур то мегирем. Свети сабсафед. Обшивкаошам тозаакай. Чухолакошам хушроаки базе, 2 электропакет дӯстони азиз. Торпедошам бачо сӯзай. Ина марҳамат. Чухолакошам, паталокшам сӯзай, кандагӣ надорад. бовар кунед 98 солай, нархи дастрас кати модесиам. фақат як номер мегири, ҳай мекини мегари 98 солай бачо. Ина марҳамат. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар ноҳияи Кушонёнда. Мотор 1.8 бачо, 1 сола документ, газ бензин ва гази еварашорам дорад бачо. 47000 мега бо мақсад ки муомила савдо мешавад. Бием бачо мошина пеш бинем. Савдо када харидорӣ кунем. Марҳамат. Мошин срочнияга. Марҳамат занзан. Марҳамат.
5000 сомон Daewoo Nexi южнокорейский 96 сол. Бачо 5000 сомон. Нархи велик. Ина марамат тамошокне срочняга машин 5000 сомон 96 сол бачо. Так, машин бигем. Достони азиз, краска талаба. Таки балнош хай соза. Ақибош миёна пешош наобуда. Марамат тамошокне бачо. Daewoo Nexi 96 сол 5000 сомон. Уҷи бахшиш. Достони азиз тамошо кунем. Салон шаншон тометиём. Обшивку шансуда 4 электропакет дошта. Обшивку чихе бачо ҷазира ка. Мақсад ки кор дорад. Чизои хича бачо скаменку хича чихол надорад, ки кандаги ҳаста. Коробка механика, торпедош соза бачо, ки обшивка парам кор дошта. Хай потолокуш соза, ки дастош набуда. Достони азиз, машин 96 сол, газ, бензин, свет сафед. Машин бачо утил дора, фақат ки документош бучидага. Баъд достони азиз, машин краска талаба. Машин 5000 сомони, ҷои сунгриш дига арзон намеша. Ҷои сунгриш бачо охириш дига 1 дирам кам намеша. 5000 сомони машин дар шаҳри Бухтора. Достони азиз, ба телефон залог напард. Илтимос машина бин айпеш бинем бачо, баъд хайдорӣ кунем. Мақсад ки ин машини кор дора, машини соли нав нест. Машин канкадан расход дора, краска, праска, дуру кор дора. 96 сол бачо утили холи 5000 мега ҷои сунгриш. Марамат дига маълумотша достони азиз алақамошум гирем.